школы будут возводиться здесь, на территории Таджикистана. Русия ғасби фарҳангии худро дар Осиёи Марказӣ алахусус дар Тоҷикистон идома медиҳад. Ҳамин тариқ дар Тоҷикистон шумораи мактабҳои русӣ бо мақсади тарғиби фарҳанги русӣ дар байни насли наврас меафзояд. Сарвазири Русия Михаил Мишустин дар бораи ҷудо кардани $30 миллион барои сохтмон ва таҷҳизоти мактабҳои русӣ дар Тоҷикистон санадеро имзо кард. ҳуҷҷати дахлдор дар портали иттилооти ҳуқуқи Русия нашр шудааст. тибқи санади мазкур, Русия ба фонди рушд ва устувори аврупоӣ дар ҳаҷми $30 миллион саҳми мақсаднок хоҳад гузошт, ки он ба сохтмон ва таҷҳизоти моддию техникии муассисаҳои таълимӣ, ки забони русӣ ва фарҳанги русиро таблиғ мекунанд, равона карда мешавад. сухан дар бораи мактабҳои пойтахти Тоҷикистон Душанбе, шаҳрҳои Кӯлоб, Хуҷанд, Бохтар ва Турсунзода меравад. аз ин миқдор қисми якум то $3 миллион бояд то охири соли равон ҷудо карда шавад. қисми дуюми он то $27 миллион соли 2021 ҷудо карда мешавад. маблағи мазкур барои корҳои лоиҳакашӣ ва пешпардохт барои корҳои сохтмону монтаж сарф карда мешавад. В Таджикистане 5 новых школ на 1200 мест каждая. ёдрас мекунем, ки мақомоти Тоҷикистон ва Русия моҳи апрели соли 2019 дар бораи сохтмон ва таҷҳизоти моддию техникии муассисаҳои таълимӣ дар 5 шаҳри кишвар барои ҷорӣ намудани забон ва фарҳанги русӣ ба муҳлати 5 сол созишнома имзо карданд. Работа с российскими коллегами для нас и большая честь, мы этим гордимся.